аз 11 то 15 ноябри соли ҷорӣ дар шаҳри Тошкент чемпионати ҷаҳон оид ба куштини самбо баргузор мегардад. Дар мусобиқаи мазкур самбочиҳо имкони бурд намудани 27 маҷмӯи медалҳоро доранд. Бояд гуфт ки ин дуюмин маротиба мебошад ки чемпионати ҷаҳон оид ба куштини самбо дар кишвари ҳамсояи мо доир мегардад. тибқи нақшаи бароҳмондаи ниҳодҳои пешбарандаи варзиш дар мамлакат, ҳайати мунтахаби самбои кишвар бо як дастаи мукаммал дар чемпионати ҷаҳон иштирок менамоянд. ба хотири огаҳӣ пайдо намудан аз ҳолати омодабошии дастаи мунтахаб ва нақшаҳои бароҳмондаи корбарони Федератсияи самбои кишвар дар ин мавзӯъ барномаи сабт ва таҳия намудем. кори ҳайати эҷодии барнома шурӯъ шуд аз иштирок дар ҷаласаи навбатии федератсия. дар кори ҷаласа роҳбарияти федератсия бо сармураббӣ ва ҳайати омодакунандаи дастаи мунтахаб вобаста ба сафарбар намудан ва гузаронидани машқҳои дастаҷамъии ҳайати мунтахаб масъалагузорӣ намуданд. чун аз ҷониби Кумитаи байналмилалии олимпии куштини самбо ба расмият шинохта шуд, дар назар аст ки чемпионати имсола аз солҳои гузашта фарқкунанда бошад. аз ин рӯ ҳайати роҳбарикунандаи федератсия аз корбарон хостанд то рафти омода намудани дастаи якачин ба чемпионати ҷаҳон аз пеш дида бештар назорат шавад ва мушкилиҳои ҷойдошта сари вақт бартараф гарданд. инчунин дар ҷаласа қайд шуд ки варзишгарон бо тағйироти ба вуҷуд омада ошно шаванд. имсол бояд ки ҳар як варзишгаре ки дар чемпионатҳои ҷаҳон бошад ки осиё бошад ё дигар мусобиқоти байналмилалӣ, яъне ки агар рохат гирад ё ки сафарбар шавад, онҳо ҳатман бояд ки аз ҳамон қайдгирии баъзее ки дар федератсияи байналмилалӣ қарор дорад, бояд ки аз онҳо гузаранд. яъне ки онҳо бояд ки қарор қабул кунанд ки ҳамин варзишгаро аз ҳамин қайди ҳамин федератсияи байналмилалӣ яъне гузаштаанд. инро мо бояд тавассути ҳамон сайти ҳамон федератсияи байналмилалӣ, яъне ки ҳар як варзишгаро ҳам ҳайати дастаро бояд ки қайд гузаронем. гуфтан ба маврид аст ки дар чемпионати имсола вазнҳо ҳам аз мусобиқаҳои қаблӣ фарқкунанда аст ва ҳайати мунтахаб бо дар назардошти ҳамин тағйирот ба мусобиқа омодагӣ гирифта истодаанд. дар асоси тағйиротҳоу иловагиҳои федератсияи байналмилалии вазнҳо масалан кам карда шуд. дар самбо байни калонсолон 7 вазн аст. масалан дар ҳамин 7 вазн тамоми варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон метавонанд дар инҷо ҳамон нафарое ки арзанда ҳастанд иштирок кунанд. ва мо бовари комил дорем ки имрӯз федератсияи самбои ҷумҳурии Тоҷикистон, кумитаи ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатии мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзиши оид ба намудҳои гӯштин масалан нисбати ин масалан омодагӣ дида истоданд. дастаи мунтахаби Тоҷикистон айни ҳол бо ҳам дар риштаи самбои варзишӣ ва ҳам дар риштаи самбои размӣ, яъне ки шумори варзишгарони мо 15 нафарро ташкил медиҳанд. як нафар дар байни занон иштирок мекунад. айни ҳол онҳо дар ҷамъомади даставӣ, яъне ки машқҳои таълимӣ қарор доранд ва онҳо таҳти роҳбарии сармураббӣ Нусрбозоров дар мактаби маҳорати олии варзишӣ, яъне ки онҳо
машқ мекунанд, тамрин мекунанд ва ҷамъомат дар ҳамон ҷо баргузор мегардад. طبق نقشه ترتیب داده فدراسیای سامبوی کشور مشق‌های دسته‌جمعی نزدیک 15 روز برگزار می‌گردند. طور ابراز گردید در چمپیونات امسال اشتراک یک نفر بانو از دسته منتخب کشور در نظر است. شاهد قلندر و گشتنگیر شناخته کشور سال 2014 در چمپیونات جهانی سامبو میان نورسان اشتراک نموده بود. امسال باشد با توصیه استادان رشته عزم دارد به قهرمانی جهان برود. شاهد قلندرова имсол дар ҳайати дастаи якчини тоҷикистон дар байни занон шомил шудааст ва шоҳида қаландарова чӣ хеле ки медонем ки дар гӯшини миллӣ дар гӯшини зудо яъне ки дастовардҳои хуб дорад ва қаблан ҳамроҳи манам як бор дар чемпионати ҷаҳон байни наврасон иштирок кард. дар он мусобиқа соҳиби медали нуқра гардид ва таҷрибаам хуб дорад ва аз ин хотир нисбати дигар варзишгар духтарон яъне ки малакао маҳорат ва умуман тасаввурот дар бораи самбо ва умуман аз ҷиҳати малакао маҳорати ҷисмонӣ яъне хубтар аст. барои ҳамин дар вазни то 59 кило дар ин мусобиқот ширкат меварзад. бале хушбахтона хеле духтарҳои зиёд ҳам ҳастанд, лекин ба арзандатарин ки имрӯз анамо истеъдоду анамо малакаи ӯ ба чемпионати ҷаҳон мутобиқат мекунад, пешниҳод намудем ки иштирок кардани зарурияти иштирок кардан дорад. ҳаст варзишгароне ки аллакай дар арафаи омодагӣ ба оянда ҳастанд. тайёрии хуб дида истодам. мехоҳам ки дар чемпионати ҷаҳон ягон нишондодҳои хуб ба даст орам. ман мехоҳам ки аввалин духтаре бошам ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба куштини самбо ки умуман дар ҷумҳурии Тоҷикистон на ин ки ба самбо зудо умуман дар куштин духтар кам аст. ман мехоҳам дар ин чемпионати ҷаҳон иштирок карда сазовори медали тилло шавам ва дар таърихи ҷумҳурии Тоҷикистон боқӣ монам. طبق قرار فدراسیای بین المللی سامبو چمپیونات جهانی امسال میبایست در شهر مسکو برگزار گردد، ولی با درخواست کشورهای آسیا خاصتا آسیای مرکزی قهرمانی جهان به شهر تاشکند کوچانیده شد. برگزار شدن مسابقه ذکر گردیده را در کشور همسایه کارشناسان امکان برای اشتراک با موفقانه ارزیابی می‌نمایند، زیرا امکانیت سفربر نمودن دسته مکمل بیشتر است. مثلا یک راهپولی برای رفتن و آمدن مثلا به شهر مسکو قریب 6 یا که نه کمش از 10,000 رفتن و آمدن خرج می شود. ببین چقدر مبلغی کلان بغیر از جای خواب و خوراک. اگر در جمهوری ازبکستان که با ما دوست و برادر هست 500 سومون ما می رویم باز می گردیم. 10,000 سومون کجا و 500 سومون کجا. برای همین دسته منتخب جمهوری تاجیکستان امروز امکانیت پورا دارد که در سطح پورا در این چهاربینی ورزشی شرکت ورزد. برای سفربر نمودن تیم منتخب فدراسیای سامبوی کشور عزم دارد از راه زمینی که دارای شرایط بلند سفر به کشور ازبکستان است استفاده نماید. дар ҷаласаи федератсияи самбо яъне ки ҳамин масъалаи сафарбарии дастаи мунтахаб яъне ки мавриди баррасӣ қарор гирифт ва мо ҳайати дастаро бо як нақлиёт яъне ки ҳамон автобусҳои хурд ки ҳамон ғунҷоишон то 25-30 нафар аст яъне ки баъзе варзишгарони мо дар вилояти Суғ қарор доранд ва баъзеашон дар шаҳри Душанбе ва мо аз ҳамин ҷо сафарбар мешавем. рӯзи 10 озими аз шаҳри Душанбе сафар мекунем ба шаҳри Хуҷанд, баъд ҳамон рӯзи 11 субҳ ба шаҳри Тошканд яъне ки озими сафар мекунем ва шумораи онҳо 15 нафар аст ва федератсия дар якҷоягии ҳайати дастаи якачинро дар ҳамин мусобиқот яъне ки сафарбар менамояд. ҳангоми суҳбат бо сармураббии дастаи мунтахаб эшон ба мо иброз намуд ки
имрӯзҳо муайян намудани беҳтаринҳо новобаста аз вазнҳо хеле мушкил аст, зеро номзадҳои арзанда зиёданд ва ҳолатҳои баҳсӣ ҳам вуҷуд дорад. вақте ки дар ҳар як вазн баҳсу мунозира барои мустаҳкам намудани мавқеъ ва баҳсу мунозира барои муайян кардани чеҳраи нав меравад, ин ифтихори мо аст. ман шахсан фахр мекунам ки дар ҳар як мусобиқа ҳар як варзишгарони беҳтарин шуморашон зиёданд ва мехоҳанд мавқеи худро мустаҳкам кунанд ва дар чунин мусобиқаи бонуфуз ширкат варзанд ва иштирок кардани чемпионати ҷаҳон ба ҳар як кас муяссар намешавад, чунки тамоми натиҷаҳои ба даст овардааш, тамоми анамун рафтору кирдораш, тамоми анамун чӣ хел гӯям таҷрибаи бои варзишиш ҳаст. варзишгароне ки дар дохили кишвар хеле кӯҳазмои хуб мекунанд ва дар берун аз кишвар ҳеҷ ҳастанд ва нафарое ҳастанд ки дар ин ҷо масалан он қадар маҳорати хуб надоранд, берун аз хориҷи кишвар маҳорати хуб доранд. ҳамаи инҳоро омехта карда масалан таҳлил карда сармураббӣ пешниҳод менамояд. мо ҳамаи инро ба инобат гирифта варзишгарони беҳтарини киро пешниҳод кардем. дар ин баробар гуфтам ба маврид аст ки ҳайати кории барои омода намудани дастаи мунтахаб аслан ба самбочиҳои ҳирфавӣ ба монанди Акмалиддин Каримов, Зафар Олимшоев, Хушқадам Хусрав ва чандин дигар умед бастаанд. Ба гуфти котиби генералии Федератсияи самбои мамлакат, чорабиниҳои омодашавии дастаи мунтахаб то ба имрӯз дар ду марҳила гузаронида шуд ва марҳилаи сеюм дар ҳоли баргузорист. аз ҳайати мунтахаби кишвар нафароне ҳам ҳастанд ки имрӯзҳо омодагии худро барои иштирок дар чемпионати ҷаҳон дар Федератсияи Русия мегузаронанд, хусусан Акмалиддин Каримов. баъзе варзишгарони мо дар сафар мисол Карим Акмалиддин, Боев Сафар, ино варзишгарони номдоре ҳастанд ки дар тарафи Москва машқ мекунанд, омодагӣ мегиранд ва ҳамун дастаҷамъиҳо ҷамъомадҳои машқҳои таълимӣ дар ҳамун Федератсияи Русия баргузор гардида истоданд ва варзишгарони мо дар он ҳамун ҷамъомадҳо ширкат доранд ва хусусан Акмалиддин Каримов ба наздикӣ бо ҳайати дастаи яккачини Федератсияи Русия дар вилояти ёки шаҳри Нижний Новгороди Федератсияи Русия бо ҳайати дастаи яккачини Русия яъне ки машқварзӣ дошт. ба хотири пурра ошно шудан аз рафти омодашавии ҷоизадори чемпионати ҷаҳон ва як қатор мусобиқаҳои байналмилалии Акмалиддин Каримов мо бо эшон тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамсуҳбат шудем. тӯли 7 моҳ аст ки дар Федератсияи Россия дар шаҳри Москва қарор дорам ва ба ҳамагон маълум аст ки соли ҷорӣ 21 март дар ҷоми ҷаҳон иштирок намудам ва сазовори медали нуқра гаштам. худи ҳамин сол 22 август дар шаҳри Санкт-Петербурги Федератсияи Россия чемпионати ҷоми ҷаҳон барои дарёфти ҷоми президенти ФИАС баргузор гардид ки ман дар ин мусобиқа сазовори медали нуқра гаштам. худи ҳозир дар толори мактаби самбо 70 машқу тамринҳои худро идома дода истодам бо беҳтарин варзишгарони Федератсияи Россия Арманистон ва як машқи дастаҷамъии мо ки бо тими дастаи самбочиёни Федератсияи Россия ки дар шаҳри Нижний Новгороди Федератсияи Россия тӯли 14 рӯз баргузор гардид. Ман дар ин машқи дастаҷамъона бо варзишгарони пурқуввати Федератсияи Россия машқи худро гузарондам ва ҳозир дар
шаҳри Москва қарор дорам ва охирин омодагии ман ки дар шаҳри Тошканди Ҷумҳурии Ӯзбекистон баргузор мегардад машқи дастаҷамона бо тими мунтахаби Ҷумҳурии Ӯзбекистон ва тими мунтахаби Ҷумҳурии Украина ки якҷо машқи дастаҷамона мегузаронанд. саидҷон ҳайдаров самбочии ҷавон дар баробари сарбоз буданаш талош намудааст то ба ҳайати мунтахаб шомил гардад. ҳоло ки узви даста якачин аст, талош дорад то дар ҷоми ҷаҳон иштироки муваффақона дошта бошад. барои дар мусобиқа дар чемпионати ҷаҳон иштирок карданам ки мисол мара аз қисми ҳарбӣ дастгирӣ кардагӣ мисол бар хотири чемпионати ҷаҳон рафтанам ва иҷозат метиҳанд ки машқҳои худро дар толорҳои худамон дар машқҳои дастаҷамӣ якҷоя бо дастаҳои мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон омодагӣ бидам барои чемпионати ҷаҳон рафтан. ҳамон соатҳое ки барои мо лозим аст моро аз қисми ҳарбиамон озод мекунад ва мо рафта машқҳои худамонро мегузаронем. дар баробари таҷрибадорони самбои кишвар сармураббии тими мунтахаб ҷавонони дар чемпионати Осиё муваффақона баромад намударо низ ба тими якачин даъват намудааст. бо қарибӣ чемпионати Осиё буд. дар онҷа давлатҳои беҳтарин, чунки дар иттиҳоди шӯравӣ беҳтарин масалан давлатҳое ҳастанд ки то имрӯз ҳамин намуди самборо сайқал додану ва омодагии худро доим нигоҳ доштанд. масалан Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон, Туркманистон, масалан Монголия яке аз марказҳои асосии ҳамин манбаи самбои Осиё гӯем хатона мекунем, дар ҳамин мусобиқа ширкат меварзад. вақте ки варзишгари Тоҷикистон дар ҳамин мусобиқа ҷои намои якум, дуюм, сеюмро мегирад, аллакай пурра метавонад мавқеи худро дар дастаи мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон мустаҳкам кунад. Сорбон Латифов яке аз чеҳраҳои асосӣ дар самбои муҳорибавии кишвар ба шумор меравад. ном бурда азм дорад дар чемпионати ҷаҳони имсола дар қатори нишонҳои то ба ин дам ба даст овардааш аз қаҳрамонии ҷаҳон ки миёнаш нишони тилло нест, онро ҳам ба даст биёрад. бо дастгирии Федератсияи гӯштани самбои ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо роҳбари дастаи гурӯҳи самбочони ҷумҳурии Тоҷикистон устод Носир Бозоров машқҳои имрӯзаи мо хело ҳам хуб рафта истодааст ва омодагии худро барои чемпионати ҷаҳон хубтар дида истодаем ва бо мақсаде ки дар чемпионати ҷаҳон байрақи ҷумҳурии Тоҷикистонро дар сатҳи байналмилалӣ баланд гардонем. тибқи нақшаҳои бароҳмондаи Федератсияи самбои кишвар тамринҳои дастаи мунтахаб дар ду баст, қисми аввал аз соати 10 то 12, қисми дуввум аз соати 17 то 19 баргузор мегарданд. ин соатҳои тамринӣ хостагиҳои худро доранд ва мураббиён самбочиёнро дар доираи вақти майдондорӣ ва дақиқаҳои иловагӣ омода менамоянд. бовар аст ки ин дастаи интихобшуда меҳанро дар майдони байналмилалӣ бо маҳорати олии гӯштнигирӣ муаррифӣ намуда бо дастовард ба ватан бармегарданд.